ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соҳасти хуб ҳастед. Худора шукр, мо ҳам созем нағзем. Субҳи содиқи шумо муборак шавад. Манам дӯстони азиз хостам ки бутерброд кунам. Якта блогер зани тоҷик дастош дарда набина. Ай ҳамон бигем каналша тамошо кардам, ҳамира ёд гирифтам. Ҳозир мо чӣ кор мекунем? майонезда як зубчик чеснока майда кардам. Ана михел мисол чӣ майонеза мешакем батонам қағавсе бамиш қариб чилик мешавад. Ана михел мемонем. Баъдан помидор, баъдан сир фарқ надорад майда кардаги боша ё ки амихел кусок мемонад. ана амихел дӯстони азиз они бо насибкуна баъди тайёр шуданаш бо навор мекунем. мебинем баҳри фарзандо тайёр мекунем. аиҷа иқайдика батона роғанда тухмда тар кардему роғанда сирх кардем. ҳар рӯз як чикни фарзандо намехӯранд. барои ҳамон қадам ҳар хел чизо мекунем ки мисол фарзандо бихӯранд. инҷа дӯстони азиз ширбат кардем. ҳам ширбат ҳам бутерброд. ширбата мумкин ки як хел одамо оталаи сафедак бигӯянд. мо ширбат мегӯем. ширбат ба фикрам ки дар наворум ҳастай. камтар роған, баъдан орда камтар сирх мекунем. шира мерезем. хай кадоме ки ширин мехоҳад ба мисол косаи хичай тарелкаи худаш чӣ мекунад? Шакар мекунад. инҷа бо хай сливочный масло медозӣ кадоме ки бихоҳад. ана амихел дӯстони азиз ин саҳар мо амихел субҳонаҳо тайёр кардем. хай то ахири навор бо мо бимонед. иншааллоҳ ки навори мо ба шумо маҳқул мешавад. ана дӯстони азиз бутербродои мо тайёр шуд. гармай мо лоймак шуда. ёша помидор намондем. чи ҷиянам намехӯра помидор. гармай сӯхтам. ана дӯстони азиз бутерброди мо. ба мо иштиёи таом касоне ки хӯрдест аст, ба шумо низ ҳамчунин. ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. ана киртаора бай духтарма бай ҷиянма духтам. духтари тоҷик шудай. красавицо. ку пишта бигардон. ана
Fatima. штаб гардон. мудда чанд рӯз выходной будак, дар хона бекор нашинам гуфта кирта духтум ба хидма ба духтарома манам хеле хаб медузум ба хидма ба духтарма инам мошина амҷа амақати медузум Фотима ку ана красавица ку субра не ак рақс нак Fatima Allah can خلاكم يقول يا جرني. بقدر. шумо бе музыка рақс мекунед Я музыкаму. духтари ма рости гап дар мобайни бачаҳо либоси духтарӣ напӯшидааст и ай хирсандиша намедона ки чӣ хеле куна ӯ субра Bien.